Ассалому алейкум, бародарони азизу гироми қадр. Мана ин навасаи Абдулло ибни Масъуд. Фаҳмидӣ, ай соҳабаҳои киром, мана навасаош хати мо суҳбат кеста. Мана афсус ки ба намедон период так хайк суҳбат накунем. Ама биё. Мана инҷода гостиница дора, моро ҳар рӯз меҳмонӣ бар мекуна, қатимо суҳбат мекуна ва интернете мебина, бобои қам мега мошоалла риша мебина, бай мекуна. Бисёр инсони хуб. Доим ҳамин як маъқуле ки чеҳраи хандон дора, механда, доим механда. Биёяд телефономро вайфайро кӯшиш мекуна, медурояд тиктока тамошо мекуна, медурояд яна нигаҳ мекуна, мега чӣ хел чӣ, мега забони агар вай будонед, ман шуморо мега ҳаҷми умрада раҳбаланд мемонам. Машоалла. Мана авлоди соҳабаи пайғамбар Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам, авлоди Абдулло ибни Масъуд. Машоалла.